Салом бинандагони хабартиҷиб, умедворам ҳамаатан сеҳату саломат ҳастед. Ҳама тасмимҳои мурбатаро ситодаи фаврӣ қабул мекунанд. Ин масъалаи сиёсати хориҷӣ ва ҳатто саволи вазорати маориф нест. Ин пеш аз ҳама салоҳияти мақомоти санитарию эпидемия аст, гуфт вазири умури хориҷии Русия дар як нишасти матбуотӣ пас аз музокирот бо вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон. Ба гуфтаи вазъи ӯ, донишҷӯёни Тоҷикистон ва Ӯзбекистон бо онҳое ки қаблан дар донишгоҳҳои Русия таҳсил карданд ва мехоҳанд таҳсилро идома диҳанд, ва ҳам бо онҳое ки тоза дохил шуданд, аз ҷониби мақомоти дахлдор баррасӣ хоҳад шуд. Яъне онҳо метавонанд баргашта биёянд. ҳатто барои донишҷӯёне ки аз СНГ хонда истоданд, онҳо метавонанд ба махсус самолёт инҷо биёранд, чунки хеле зарур аст барои Русия. Қарор дар асоси пешниҳодҳои муштаракии вазорати корҳои хориҷӣ ва маорифи Федератсияи Русия қабул карда шуд. Санаҳои мушаххасе ки имкон медиҳанд ба донишҷӯёни хориҷӣ ки ба Русия оянд, дар ояндаи наздик муайян карда мешаванд, гуфт вазир. ӯ гуфт умедвор аст ки ин масъала дар тӯли як моҳ пӯшида хоҳад шуд. Масъалаи кушодани марзҳо низ танҳо аз мақомоти эпидемиологӣ вобаста аст. Шаҳрдод Лавров: ин бисёр таҳсилест ки дар донишҷӯён дахл дорад. онҳо метавонанд биёянд, ягон мушкилие надорад. Аввал савол дошта бошед, ҳатман нависед дар комментария.